من سهار کتی راستی بالنسته رفتستم کتم صحبت کرده خطیتون برام خدا مرا شکوی کمیتی خوش آمدتون. هوای ما تیره ای هوامون نه بارانی و نه گرم نمیفهمی کروچی 5 مینوت باران میزنه رنگی سوچیه. سال 1991 من سوچی ده بودم بحر سیاده ای طرفی وای بودم اکا алохон будем баъд роҳимон карда буданд сочи ҳавонам хеле буд я борон я барф ҳамтаре. хуш омаден дӯстои азиз, субҳи ҳамаи мо шумо ба хайру шодӣ бошад. салом алайкум. шумо дар олмон қарор доред? иҷо мусулкаи пеши худомоа иҷо ака маҷуда мусулка ҳаста шавҳо мачидашуно фур додиянд и нормалниҳо агане ҷам қатоза ҳа. хуш омаде алишер, хуш омади додари гиромӣ. якум лайк ташаккур. субҳ бахайр алишер. гуфтум то дари балниса рафтана эфир карда бурам дурахши ситораҳо набиҷон шав эфири мо наёмаде иқа сурудхонӣ кune. дуруд якум лайки тилоята ҷон як чи як бор эфира дадир омадам бу як эфири дига да ман блогер барои блогеро як канал дорем ку масалан че блогер шудан че видео модан че жал бара гирифтан ҳама шамоа уҷа соат надора ба хотири соат уҷа эфир дорам ҳар дега дурахши ситораҳо шомади якум эфи додари набиҷон. дӯстои азиз, канали дурахши ситораҳо бисёр канали хубай ва як канали фароғати фарҳангӣ. алишер шарифам каналаш канали хубай. алишер шарифов дурахши ситораҳо метавонед ки дурахши ситораҳо дар ютуб нависе ва бо ҳамдига обуна шавед, чунки ин каналро калид наметиём. канали ман блогер данестиём ки вай шава я дигарро обуна шавед ҷоя танҳо сеста. шумодатон ҳама мода соат 98 усура якум лайк ташаккур барои лайк. хуш омаде. касе дар пушти парда калади так дора. субҳ бахайр. касе дар ҷойгоҳи духтаро. субҳ бахайр бонувои блогер. мо ҳар дега дар ман блогер эфир мекунем. имрӯз дар канали эксклюзивным шарифо дунёи ғарибо эфире карда будам. ини навбат каси дурастороҳо олмон баҳор ку намебинем ҳавора ҳавои хираи баҳорӣ ҳам хел гарм буд гашта пирамош шуд мода ҳам хел хунукай оди мо ба куртка гаштем гариб гуфтем куртка намепӯшем нашуд ҳаво якбора аз 30 градус поён шомад. неки мисли сочия яке гарм меша яке борон мезана яке ҷова ҳамихели ҳаво аз шаҳри ин замини мо дига шалада даби баҳр дай баҳри балкан агар шунидагӣ бошед дурахши ситораҳо баҳри балкан пеш хонаи мо дай балкански море мегӯян ку яъне ки аз ин ҷо то туркай ҷудо мекунад баҳра. ҳиҷо ҷои бензина бензинашон қимат шид агане арзони хоб я буд. тамошо карда рекламаҳои моро дида реклама ютуба бине ки монетизатсия вақте ҳуй мекунӣ бози каналҳое ки монетизатсия надора реклама мондеста аҳамият ки ӯ реклама шумо пул намегиред ӯ реклама ютуба ба хотири худаш мемона монетизатсияти худаш. канали дигари мада фақат реклама меа лекин монетизатсия надорем. хуш омаде ҳаматон. мода карантини фар мешамои сентябр ба хотире ки чорум локдауни чӣ медроя номаш чӣ буд коронавирус номаш аз сарш монам нахутак теҷа ва сунҷои афсунагӯя салом чорум лайк ташаккур канали нахутак теҷа давраи кӯдакӣ мебарад ма. хуш омадем.
Assalomu alaykum. Bahama Sudin Service Şomali Naktateji kanal Tona. Yoban Medonum Obunay, Yonu Medonum Rusti Bade Filmedi. Subh hayr hamsado Şomali. Naktateji Asajan Suzi Kubi. Alhamdulillah. Şükür zinda budan bu yine tarih esten dinleyin. Şükür zinda budan. Şükür şakar diyoda darlar. No şükür zikar diyoda darlar. Maramat. Шукне бо мо саҳарай ҳозӣ не калид наметием да и канал тактеҷи калид фақат канали ман блогер уҷа да эфир меша бегаё да уҷа меша да и канал наметием барои ки спам меша калид дар канали монетизатсиядор зарар дора нахутактеҷи ба ҳамин хотир ман да иҷа калид наметием сайдабоно омад салом алейк ба ҳама мардуми мусулмон аҷон сӯзин хубен субҳ бахайр сайда моданав саадаи 8-5 так гузашт 10 так гузашт овоз бениҳоят пастай сайда овозам пастай овози мошина шояд ба ин хотир боша ҳозир чӣ нахутактеҷи ман спонсор мешавам апаҷон нахутактеҷи охи мо калида наметием да иҷа агар ки мисол ихтиёртон агар ки спонсор шаве миннатдорем масалан дар иҷо чандта спонсора кабутак мешаванд одаморо мегем ки ҳамида обуна шаве ҳар дафъа ки медурад шавкат ё баъзе вақти муродило мегем ё спонсорои каналан спонсор в каком смысле спонсор дар ютуб соз шуд нахутактеҷи мо канали ман блогер ҳамаро калид метием мегирем бу метием иҷода не ба хотири спам барои ки баъзе бефаросатҳо бисёран спам шудан мегира айрӯи ва ё айрӯи силкҳошон ташаккур иҷа магазиномон оли ҳуй нашида соатҳои 10 ҳуй мекунам магазино соати 9 кӯчаҳои моро тамошо кунед бисёр як шаҳри озода тарихия ҷоҳои тарихиш хеле хеле бисёре ҳазорсола тарих дора шаҳри мо вақте ки ин шаҳр пайдо шудаги 4 дарвозаи холӣ буда баъд ҳамихе як генерал буда ҳами шаҳрро обод кадай дӯсто ташаккур нахутактеҷи худованд нигаҳбони шумо боша хушомаде дигаро подписчико ҳозир ма поделиться накардам подписчико бидроям суҳбат мекунем блогеро марҳамат ҳама хушомаде сайдаҷон меҳмонот рафтам бега эфир надро омадӣ ҳақиқати рӯи дунё хушомади додар апашалло сӯзе алҳамдулилло шумо чӣ хел муҳаммад чӣ сулайман шумо дар куҷои мо дар олмон хушомади муҳаммад номи бачаи ман муҳаммаҷонай бемехшиде ҳақиқати рӯи дунё ман вақт надорам ҳозиро ки ягон ҷо будурам бечора духтаро медуран лайк мемонанд комментария менависанд вақт надорам будурам канали худмам просмотрош 0 шудаги дигар вақт нест ки айдин шавем ҳақиқати рӯи дунё хафа нашаве хеле бемир ответ ман надидам шумо дар куҷо нависте ҳақиқати рӯи дунё комментарио да гоҳе ҷавоб метиҳам гоҳе успед намекунам кормон бисёр охе зиндагӣ пиярихе ҳақиқати рӯи дунё ман надидам комментариота ки ҷавоб тиҳам баъд ҳозир ютуб бисёр комментариора хоҳ хубай хоҳ бадай робито комментариора мебаранд спам фес спама мекушодӣ мехондӣ ҳои спама кушода намеша ба ниси рӯзда худаш ба худаш гум мешава спам сайдабонҳо имрӯз ҳамаша ҷавоб додем квартира гирифта рафтан хай соз хай нарс меҳмон то 3 рӯз ҷоиза ба биравак ман ҳамаи меҳмоно меянд 3 рӯз беста тоқат мекунам баъд мегӯм хай яка хонаи худшон бираванд меҳмон атои худое не ки ай 3 рӯз зиёд неда ҳар кабо зиндагӣ дора муҳаммад саломат боше алло нигаҳбон ташаккур ҳақиқати рӯи дунё сабаби просмотр чи дар чия сабаби просмотр ҳар хелай масалан канали мара ютуб баста буд ба хотири жалба як китоби зиндагӣ буд не китоби ошиқон як каналай кадом бачача канали мада жалба роӣ када гӯё ки
наворои ман наворои ӯ боша канали тарҷумаам ва дар канали як нуқта баста суди европейскида муроҷиат кардем ютубда. баъд ӯра қапид, ӯ фейк будай, яъне номи аслиш набудай. Телефоноша ютуб пурсид, телефоноша надод. баъд ютуб хат кард, канали маро дод, канали тарҷума маро дод, канали як нуқта баста. гуфт бахшиш ҳамин одам фейкови каналай, ҳамин китоби ошхон. баъд вақте ки канали ма 7 рӯз дар вай набуд, просмотром кам шид ҳақиқати рӯи дунё. бо сабаб мешавад ки фаҳмиши мардуми ютуб бисёр сусти заифа. маводои исломӣ мемонанд, додарон маводои фарҳангӣ тамоман тамошо намекунанд. не ки агар гумоне ки рафоат туи акафон зулайхо қатишуш дар дубай ё шабнам барои бинандаҳои ютуб интересне. 80% ютуб заифай ақлшон, яъне ки ҳамихали чизҳоро тамошо мекунанд ва оно просмотр мегиранд. аи хафа шудан дар кор нестай. бо соҳибша миёвамол меган ку шумо яъне ки соҳибша ёфтагиай барои мехали чизое ки фаҳш ваяй мемонанд, ба ӯ хотир просмотро кам, ай каналҳои хуб кам меша. савол дар ҷавоб бо барои чи кам меша вай мекуна. ютуб бисёр вақт рекомендат мида намебурора. вақте рекомендат мида рафт вай канал боло мера. нахутак 90% ҳапаҷон рост мегӯй, рост то 100% рост мегӯм. бисёр заифан ақлошон. ами прямой эфирот аҳамияти чӣ бефаросато дар эфиро мегарданд. пишти телефонда шояд 5 сола бошад, шояд 10 сола бошад, шояд 20 сола, шояд зан бошад, шояд мард, шояд дигар. намефаҳмем пишти телефонда кияй. нонои тоҷикистон кампиракои пеш зур дар дегдор мепухтанд. ҳозир нести хеле ҳастаю кам дар қишлоқҳои дурай ҳамсадо ҳоля мепазанд. кампиракои мо зуранд. сайдабоно барои як хело апаҷонҳо ҷони ширин ба бефаросат меган сухан накуд. ҷавоби ахмақ сукутай ҳама вақт. ҷавоби ахмад мурхонаи ютубай. дӯстои азиз, шумо вақте ки диде ягон одами бефаросата сарашра як та бизанем алатока ки блог меша. блог кишид мурхонада меғалта қабристони ютубда. дигар ки аккаунтам кушодан гири метоне хакери куне. ай компютер биёве я одам 20 аккаунт я одамай, яъне ки метоне ба воситаи телефонам одама ёбе, масалан тоҷикистонда боше, спокойно метоне ки айрӯи шикоят куне. қонунаи россиядам ҳамихе. россияда ҳозир даже барои лайк мебаранд, маҳкам мекунанд. спокойно метоне шикоят куне. ташаккур нахутактеҷе мадона омад. чӣ хеле духтари азизи мо. 6 лайк. салом алейкум. чӣ созед ҳавзе фарзандо ҳаманас. шукр худака чӣ хеле хуби тинҷи мадонаҷон. кӯдакот созай. ҳама нас ҳама тинҷ. худо ҳама вақт хуб бошӣ. субҳи бо хайре дошта бошӣ. соати шумо ба соати мо баробарай, вале соат 9 нашидай. дигар ҷода аллакай ними рӯз шид. яъне ки ҳар гӯшаи давлати дунё ҳар хелай. дӯстои азиз, уже мактаб сар меша ки чандта гудак дорад, чӣ тайёрӣ, либосҳои мактабӣ чӣ хелай россияда. тоҷикистон будагиҳо харид кардем. сайда олаво чи овало сайда мегӯм. хай сайда апаҷон ман сози хубе мара мехом канал кушом наметонам я дастгирӣ намекунем. сайда боно дастгирӣ чӣ хел меша. шумо канали ман блогери ма бидроен ҳамаш ҳастай осонай. шумо аккаунт доред ку аккаунт доред канал кушоида карада. я бор ман блогера бинед чӣ хел блогер шудан ҳамаш ҳастай ба осонакай сайда боно. шумо метавонед ки ҳамуҷа бидроед ё дар комментария дар ами канали ман бинавис. бо суҳбат мекунем. агар инстаграм дошта бошӣ ё телефон ман мефаҳмонам чӣ хел канал мекушоянд сайда. шумо аллакай аккаунт доре ними кор шудагиай, ними дигаш монда видео мондан метони сайда. шумо номер монен ман аз ёрдамтон мекунам. ман номерома монда наметавонам. шумо монен ман добавид мекунам, баъд удалид мекунам номертона. дар иҷа не дар комментария моне. мадона шукронаи худованд созум. шаво эфиртон медорам, лайк мемонам, гап задан метавонам. монда мешам, тез хоҳум мегира. ҳеҷ гап не. мо эфирда пауза мекунем, суруд ботон ором шава.
рост меги барои чӣ хафа шаванд одамои ҳақлдор бояд шабнам зулайхо тамошо намекунад о муҳаммад сулаймон эфир ягум шид раҳ даки интернет сайда гап неса паҷо инстаграм тона номаш чия ном ҳамин шавои наҷудин кадагия рӯи баннери канал ма нигоҳ инстаграма ҳамура биҷиқ рост инстаграми ма мери агар гапҳома шунавӣ ҳози баннер аввали каналай ку ному фамилиям аватарка майда ча меша баннера биҷиқ да баннер навиштага инстаграм фейсбук одноклассник ҳамашай маҳай готовим бистро вкусно салом алейкум казанҷон салом субх хайр саломатӣ чӣ хешид казан худо соз боши шифои комил ташаккур манохутак апаҷон ма рафтам тақм дуогӯ боши алло ҳайр шумо розӣ боша ҳатман дуогӯем худованда паноҳш гира шуморо шояд агар шаҳри мусофирада бошед мусофирада шуморо худованд нигаҳбон боша казан мадонаҷон салом сози нағзи фарзандо хубан мечаспа охе казанҷон интернет раҳда гум меша чуа часпид мадона вақте ки раҳда меравӣ и интернети телефона бе вайфай вай худ ба худ гум меша худ ба худ пайдо меша ози овозим нағзай салом алейкум апаҷони казан созе нағзе фарзандо хубай мега мадонаҷон казан хонада хом пом дар дора эҳтиёт ку казанҷон худои меҳрубон почаакта шифои комил бубахша тура чашм расид аммо эфирда шӯхӣ кардем тура қати шуд чашм расид худо нигаҳбон шава иншолло ба по мехезӣ худо меҳрубон аст значит худованд хост ки тура почата мехешава бо худу саҳат мекуна иншолло соз мешӣ мадонаҷон шукри алло соз мадона худованд шифои комил тиадина хонум батсавда амин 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 раҳмат апаҷон иншолло соз мешӣ инака мо ҳам касал набудем ку резко қанд шудем у тебе тоже предиабетай казан вақте ки предиабет гуфтай духтури рӯз значит ту бояд эҳтиёт кунӣ ширинӣ нахӯрӣ хамирӣ нахӯрӣ бисёр раҳ гардӣ ау ту столовида кор мекунӣ қати шаварид ису шашлик ису самбуса ису вай лагманои уйгурский мепазӣ мехӯрӣ конечно одам да зур мея эҳтиёт кайс пас ина дӯстои азиз одамо кор рафтестияну зиндагӣ дар ҷунбуҷулай саҳар меша шав меша ҳамхе умри мо мерава намефаҳмем ита мекунам ута мекунам ҳамхе мегзара мебинӣ 20 сол гузашт 40 сол гузашт пир мешӣ худо ба пирӣ ҳамамона бирасона пирам шавем пири ба давлат шавем бо фарзандакон набера омин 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 ози дӯстои азиз курткама кашам ки чӣ шид нумуше ҳаво гарм шид резко сари хунук буд ҳаво иҷа ранги со чия ози иҷа магазиноҳои шикестай аллакай опа сайда омин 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 сайдаҷон дааму банерам нигоҳ куне инстаграма ёвер набошам суҳбат мекунем каналкушоӣ осонай фақат ки чихе гум подписчики хуб ёфтам бисёр қинай ман шукр мекунам ки ай байни 5000 подписчики ма ранги казан ранги мадона ранги латофат ранги дилянг ранги саодат ранги апайсадяхон ман бисёран подписчикои тиллоӣ гӯем меша мариям бону чандта мариям ҳамаш духтарои хубан ман бисёр одамои хуб бисёран казан апай шалои марда ки ман ютуб намедурам не ки ай рӯзе ки эфири шумо меша дига фейсбук намедурам мехӯраш қати шумо гап зана бо гапои гулҷона нағздид то тамом шудана гӯш мекунам это очень хорошо ин я подписчики тиллоӣ зам шуда канали мо казанҷон худо баракати шавҳари шуморо ҳар зад қушапир шаве оянда ҳамсоя шавем омин хеле ҳамсояи тоҷик дошта бошам чӣ мегӯй дига любой вақт нозма мекунам казан сайдаҷон сози нағзи иҷа дута сайда як сайда бонуи хумона як сайда нав диромад мехоҳа канал кушоя иншолло ёрдамаш мекунем хоҳарака хуш омадак ба канали мо ва иншолло ба канали казан теҷам обуна мешӣ хоҳари азиз боварӣ дорам ҳаматон хуш омада иҷа аптекош 24 соат ҳастай бо ҳастай ки ҳамин ранги магазина соати 8 мекушояд соати 8 бега маҳкам бохтари адидас бисёр номи аҷоибак хуш омадӣ бохтар
салом алейкум, алҳамдулиллоҳ, шукри Аллоҳ. Инами саҳара баниса рафтесам, иҷа магазина ҳуйна шудед духтаро. Наҳа таври дида истодед, ҳама маҳкам ҳозе. Бояд баниса успед кунам 10 минут мо. Вақте ки ай вақтат кам мерави қабл ака кор рафта дигар намедонам. Апаҷон охи мара фақат мегӯяд ки апай шалора гап зан, ҳамсоя шавем иншоаллоҳ. аввал охир худо, агар шумо нияте некунед ҳамаш мешаоянда. салом аз зодгоҳат бухтари адас, ташаккури зиёд. шумо аз ваҳдат ҳастем? Агар ки зодгоҳ меги, зодгоҳи ма тангаи ҷона мадона. Мардуми тангаи салом алейкум, мардуми ҳаёти нав салом алейкум. ҳаматона дӯст медорам, ҳамсоякума. Занакҳои ҳамсоям беҳтарин занакҳоам. худо нигаҳбон шава ҳамсоякума. мадона майла ҳама каса да паноҳи Аллоҳ боше. ман да мардакам абедтив. майла салом бугу. сайда апаҷо ма қариби 1 сола худу да подписация кардагим. гапото мақла доим видеотона тамошо мекунам. Значит трам подписчики тилоида дохили сайдаҷон ранги худу дворӣ бисёр бошанд. Дигар чӣ мегӯй 5000 ай байни ами 200 бисёр подписчикои зӯранда ҳақиқиян. казан мадолаҷон майла да